ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 26 марти соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем баҳри шумо, ки нарх навоҳо аз 150 000 сомонӣ сар мешавад, ки хеле ки дар обложкаи видео хатон дидем. Бардорҷон, лайкора бизанем, майли агар подписатсия накунем, ҳам як лайка бизанем, ки бардору ҳамаи видеои ма да то бира хулосаи гап. бардору як ҳафта буд қариб ки видео накардем. Хай идои гузашта хати ҳамаи шуморо табрик таҳният гуфта ба шумо сарбаланди хонаободӣ орзуманд ҳастам. Анам хай агар боша хонаҳо, мошин, замин, квартира, мол маҳсулот, техникаҳо, бардору метавонед ки дар рақамҳои рӯйнаврудот чико кунен, ба ман муроҷиат кунед. Бардору дар навори баъдӣ насиб боша, анам хай видео навори зинда карда баҳри бинандагон пешниҳод мекунам. Хулосаи гап, мегзарем ба аълони аввал. Акнун бибинем бардору, хайҷа як ҷиянча бозӣ дорам. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдаки дӯстон, куҷо дохил мешавад? Дар шаҳри Душанбе, дар Истиқлол 1 аст. Дар Истиқлол 1, дӯстони азиз, дар гардиши фабрика. Бибинед ҳолата. 2 ҳуҷра 45 метри квадратӣ. Дом бошад бардору ҷуно, доми 8 ошона гаст. Квартира бошад дар ошонаи 6 қарор дорад. Инам хе ҳолат, анам хе састани. Дар ҷои бениҳоят хуб аст. Манзил макони обод. 470 000 сомонӣ нарх. Аз номи канали ман бардору рафта аз як бор бибинен, аз номи канали ман ҳатман занг бизанед шумо сараввал, боз ҳатман ба шумо муомилаи хуб карда мешавад. Рақамҳои 934 64 23 33. WhatsApp дорад ва ҳам дасти дорад. Марҳамат, муроҷиат кунед. Лифт дорад. Дар масъалаи лифт тамоман мушкилӣ нест. мардум хушрак даромада зиндагӣ кардеса, яъне ки об ва барқи доимӣ ҳаст дар инҷа. Дом бошад, доми хеле пеноблок нест ёки ба дигар намуди ғишт нест бардору, фақат ки ба ғишти пухта, ба кирпичи пухта сохтагӣ. 2 хона аст. Зал 6 ба 320, ина фаромӯш накунед. Спалнич бошад 3 ба 3, кухни бошад 2 ба 2, ванаву ҳоҷатхона аделни хулоса мехел. Мактаб, садик, коллеҷ, назди канҷкаи автобусҳои 27 ва маршруткаҳои 41, 45, 48 ба ҳамин назди дом. хулосаи гап ки мегзарад. Дом дар сари раҳе бача. Агар ки шумо бовар накунед, як маротиба дигар рафта аз наздик бинед. Ба шумо рақам маълум, нарх маълум. касе ки мисол зӯраш мерасад ба ҳамин нарх наво, ина марҳамат. Бародарҷоно, бо ма шумо дамем ки нарх навоҳора аз дили худам намегзорам, яъне ина ҳамин соҳибои хона мегзорам. анам хеле агар боша квартира бардору, ҳатман ҳам дар аввал ва ҳам дар охири видео номери ман ҳаст. Бе ягон мамнуният, бе ягон изо кашидан метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. Аз наздик насиб боша, ина хе рафта видео навори зинда мекунед, баҳри бинандагон пешниҳод мекунед. ина фаромӯш накунед. хулоса хай бардору, бисёр ба таъриф карданам шарт нест. хитом бибинед, ҳолат асан идеал аст. вабше видеоро тамошо кунед, лайкора фаромӯш накунед ки. хуллас ҳамин хел бардору, мегзарем ба аълони деимон. Якат фақат чизе чо мақсад ҳами квартираи қимат пешниҳодмон мекунӣ. илоҷ боша агар квадрати баландтар ҳолат дар ҳисоби карабка ҳам бошад, мешавад акая пешниҳод ки ина марҳамат бардору, дар ноҳияи Фирдавсӣ дар назди автосентр як квартираи фурӯшӣ аст ки айни ҳолат бошад сасайн дар ҳисоби карабка. як комната 45 метри квадратӣ мешавад бардору, як комнатаи нормали ка метавонед шумо хай ки хулас уснаш ай худи шумо вобастагӣ дорад. Дар 9 ошона аст. Дар
ошинаи наҳамаи бардору 235,000 сомонӣ. Агар ки нархаш арзанда бошад дар ҳамин даврзамон хулоса фикр ақидатон ҳатман дар комментария нависед. Рақамҳои 901 06 47 26 бардорҷоно ҳам ватсап дора акамон ва ҳам дастӣ ина марҳамат хулоса аз шумо занг бизанед рафта аз наздик бибинед. Хулос мегзарем ба эълони сеи Мондустон. боз як квартираи фурӯшӣ дар Ленский район даст бибинед дар ана ҳамин дом бошад доми 10 ошона газ. ана ҳамин квартира бошад айни ҳол дар ошина шашум қарор дорад. ду комната 52 метри квадратӣ бо нархи 350,000 сомонӣ. ҳолат бошад айни ҳол дар ҳисоби коробкаи холӣ. неги дар ошонаи баланд аст дар шашум ошона. мегзарум бардорҷоно дар Ленский районе. рақамҳои 909 93 84 84 акамон ватсап дорад ҳамин номеро ва ҳам дастӣ дорад. хулас касе ки квартира хар бошад зуртон бираса шербачо и тараф манзили магони ободай том нуқтаҳои хизматрасоне ки дар зиндагӣ ба мо шумо лозим мешавад наздик аст. хулоса ки бардоро и хонам дар шаҳрай ина бинен хулоса хитона хитон буроред ҳамо лайкора бардоро бизанед. ай шумо ҳеҷ чиз намера чи диктон дард намекунад ку ҳам топ менчихем мерава. эълони чандум ба чорум ба фикрам хонаи фурӯшӣ квартира нест, ин хона аст. хонаи замин яъне хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи Иттифоқ дар ҷамоати Лоҳур ки ду дар хона 3 сотиқи замин дорад бардорҷуно айни ҳол бо нархи 330,000 сомонӣ гуфта истодан. лекин боз ҳатман муомилаи хубаш бардоро аз номи канали ман ҳаст 100% бе ягон мамоният шумо метавонед ки ҳозир занг бизанед. рақамҳои 203 00 09 09 ватсап аст. тарафи мошинбозор наздик аст, яъне калидор подвал хулоса гап 10 метрай подвалаш. хона заминӣ аст. дар 100 квадрат ҳамин ду дар хонаро сохтааст. обш бигирем 3 сотиқ дорад. нама раҳмат хулоса аз шумо бардорҷоно рақамҳоро гуфта гузаштам. шахту мине эълони панҷум мегзарем. боз як квартираи фурӯшӣ бардоро дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар назди автосентр. хулоса гап ки дар Газпрома каси дида бошад бардорҷоно аллакай ба ходи шумо маълум. як комната обши 30 метри квадратӣ дар як ошона аст. ҳамон ҳоҷатхонаш як аст. мактаб мағоза ва хулосаи гап нуқтаҳои хизматрасонӣ бардорҷоно наздик аст. рақамҳои 501 26 охираш бошад 4 то 9 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ аст. бардоро марҳамат занг бизанед. 30 метри квадратӣ нархш бардорҷоно хай занг бизанед муомила мекунад, яъне хулоса гап ки нарх суҳбат мекунем дар масъалаи нарх мегӯем. эълони шашум мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ ки дуошонаага ҳаст обши гирем 246 метри квадратиро бардоро ташкил медиҳад. заминаш 8 сотиқ замине дар Казан дар Татарстан бардоро дар Рибни Слободский бардоро 90 километр ай Казан. хулосаи гап ки анамин квартира дар даруни анамин район аст. максимали нархи ҳамаи ҳамин бардоро 4 миллион рубл. рақамҳои +7 737 779 09 99 мешавад ки як этажа хитон буфурӯшем. деревни нест ин тараф. садик, мактаб, беморхонаи калон хулосаи гап мағозаҳо питёрочкаҳо дар наздикиш аст бардоро. бонк ҳам наздик аст. документ ҳама 100% ягон мушкил намешавад. хулосаи гап ки шумо метавонед ки якм этажа савдо кунед бо нархи 2 миллион рубл. ака касе ки мисол бардорҷонои ма зуртон мераса ай ҳамин тарафо мақсад ғарибачо хонахар ҳастен ина марҳамат 2 миллион. эълони ҳафтум мегзарем бардоро. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ин ҳам дар автосентр аст. дар автосентр як комната 30 метри квадратӣ дорад ва дар ошонаи аввал аст. 410,000 сомонӣ айни ҳол ака гуфта истодан ака нарх. яки боз ҳатман бардоро занг бизанед муомилаи хуб дорад. рақамҳои 712 охираш 22 22 27 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ. номеро бор ки агар залатҳое будастай ами 22 охираш 22 мешид бо худтар мешид. гуфта гузаштам хулосаи гап бардорҷоно ина марҳамат метавонед ки шумо занг бизанед. як комната 30 квадрат дорад. этаж якумда. шумо дар лифт омад лозим намешавад.
мегзарем ба эълони 8 шербачо. ана акнун бибинед, ака фақат ҳамин хонаҳои қиматтара мо да пешниҳод мекунем, як хонаи заминиву як хонаи 20 ҳуҷрагаву сотиқдор пешниҳод ки ина марҳамат бардор. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон аст, дар деҳаи Фирдавсӣ, дар ҷамоати Ситораи Сирх 4 сотиқ, 4 дар хонаи дигар плюс и бардор. Агар оча дорад, метавонед ки каблизорӣ кунед. зелени пиёзи чесноку дигар кунем барои рӯзғор. касе ки мақсад агар ота истифода карда метавонад. 215,000 сомонӣ нарх. бибинед 215,000 сомонӣ бача. ова дестен шаррахтесай. ягон намуд мушкил намеша ҳуҷҷатош бардоро. 4 хона дорад. хонаҳо бошад 5 ба 3.5 аст. ба газоблок сохтага. мактаб бошад наздик аст, фарзандакош яъне ки дар хунукӣ ва дар гармии тобистон азоб намекашад. масҷид ҳам наздик аст. бунгоҳи тиббӣ низ наздик бардор. хулосара аз шумо бардор, ина марҳамат рафта бинед. эълони наҳамад агар хато накунам, нигоҳ намекунам эълонда бовар кунед. агар квартира фурӯшӣ бардоро боз дар ноҳияи Сино. ана ина бардоро дар якум ошона. этажаш якум дай. ай ҳамин сабаб шояд ки нархаш каме гарон. аммо ки бардоро ҳолат состоянӣ дар ҳисоби коробка нест. 100% аллакай сохта шудааст. яъне ки мушкиле нест барои зиндагӣ кардан. як комната 45 метри квадратӣ 650,000 сомонӣ нарх. 112 микрорайонда назди масҷиди Меҳкалон дай бардоро. ина фаромӯш накунед. ҷойш бениҳоят ҷойи хуб дар назди заправкаи Zoro Oil. агар ки дида бошед. рақамҳои 933 33 13 31. WhatsApp дорад ва ҳамдастӣ дорад акамон. ина марҳамат рафта аз наздик хулосаи гап бибинем квартира. эълони даҳум мегзарем шербачо. касе ки бигӯяд ман варзоб дамгирӣ мерам, оддих, як боду ҳавои тоза, аса касе ки лойдорай бардоро, у қайсуми вазмини ҳам несте барои одамҳои сумдор. замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар варзоб дӯстон. деҳаи Алхуч меган, деҳаи Алхуч 13 сотиқ замина ки дарахтои мевадиҳанда дорад. чихе ки хитон дида истодаем бардорҷоно 150,000 сомонӣ гуфта истодаам. анамин 13 сотиқа. айпоси чорбоғ роҳна 9 километр то назди хона, яъне ки ҳамиқа роҳ разница ҳаст. назди мактабда қарор дорад анамин манзил. ҳуҷҷатош 100% мега акамон бе ягон камбудӣ мешавад. 13 сотиқ замин. документош 100% ҳаст. обши ҳамин замин бардоро 20 сотиқай, мақсад 13 таша мефурӯшем мега боқӣ монда боз хичон ягон хона мекунанда. хулосаи гап ки зиндагии хишона хишон мебинам. рақамҳои 938 97 97 82. WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ дорад бардоро. ина марҳамат метавонед ки шумо худи озир занг занед. бачаам лайкҳои бесимон фаромӯш накунед. квартираҳо бошад, хонаҳо бошад, аз кадом нуқтае аз ҷумҳурии хидмон ё ки аз берун ба ман муроҷиат кунед, яна хеле рекламаш мекунем. илоҷ боша аз наздик рафта видеонавори зинда мекунам ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунам. канали мо барои хариду фурӯши хонаҳо аст. дигар ягон чизи лишн нест, гапҳои лишн нест бардоро. хай агар дар байн ягон шӯхӣ кунам барои хирсан шудани шумо. лайкҳоро фаромӯш накунед бардоро. ҳатман дастгирӣ аз шумо. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.